салом алейкум бародарҷоно, ҳама каса созен тинҷен зинда бошем бародарҷоно. Кадоме ки дастгирӣ карданд то ин дам бо ма ҳастанд, ҳазор раҳматшон мегӯям, миннатдории худро баён мекунам. Бародарҷонои азиз, ҳамин насиб боша рӯзи якшанбе гуфтем финалам мемонем. Бародаро хит балето нарафтесиян 200 дона дига дар стоп мондем, нарафтесиян. аз шумо хоҳиш мекунем ки бародарҷоно як дастгирӣ кунед. ҳамин нархи билет 1000 рубле картан нами поёнда мебироя. ана WhatsApp Сбербанк пайваст бародарҷонои мо 105 дона приз, сета шоҳҷоиза, мошини грандиози гизала. Агар маъқул нашид пулша бигӣ 25000 пули мошин, фақат 25000 пули мошина фақат метем. Бародарҷоно бахтона бисанҷен. шоҳҷоизаҳои ҳамин хитон 18 доран, мақсад ки ҳамин мега ки кай ҳамин билето тамом мешавад, финал аз ҳар мекунам ҳамин соҳиби канал ки мо мошино мега ки соҳибомона бигирем. Бародарои азиз, бародарои азиз, хулас 200 дона билет монда дастгирии хитон дар корае ки мақсад кадоме билет харан, кадоме видеои моро мебинан, я лайка бижиқен, кадоме дар пешотон ҳастан бигӯен ки ҳамин бачак бисёр бад илтимос кестанд, яктай лайка бижиқен, тамошо кунед, нахаренам, просто як так тамошо кунед, интересоват кунед. 800 дона нархи билет, 800 дона бахшиш, 800 дона коллектсиваи билет, общий билетои мо 800 дона билет дорем. ҳози хат 200 та дигаш мондесай. ана нархи билет 1000 рубле, кадоме 5 дона мегирад 1 дона падарка, кадоме 10 та мегирад 2 дона падарка, 15 таши 3 та, 20 таши 4 та, хеле 5 та боло 1 та падарка. Бародарои азиз, 105 дона общий приз дорем, 105 дона общий приз. призои мо бародарои азиз, ана призои мо бародарҷонои азиз 105 приз гуфтум, 3 та шоҳҷоиза, амиё хачбеки састяниш девона танировка, пони ход мошинои маладиёжин ки аги ништияк бадан ягон камбудӣ надора. ина ма хеле мақсад ҷавоби мардакона додастам, мақсад суханои лавзи мардакона кестем, ягон камбудӣ надора. буфора мошина бигӣ, буфора пулша бигӣ, фарқ надора. бародари азиз, проблемаи шумои мақсад кадоме мебра ошшон шава. ана 102 дона конверт пляй, ҳами 105 дона общий приз, 102 дона конверт пляй, 3 та шоҳҷоиза мошин гуфтем ози, 105 дона конверти плиш, 5 дона 100 доллара, 7 дона 10000 рубле, 10 дона 5000 рубле, 20 дона 3000 рубле, 30 дона 10000 рубле, бо 30 дона дига 1000 рубле. бахтона бисанҷед, ин шанси калон дорем. бародарои азиз, пешравӣ мақсад дастгирии худут пешравӣ мо мешавад. бародарҷоно, аз шумо эҳтиромона хоҳиш ки як дастгирича дига кунед, кадоме билет гирифтан бояд ҳай билет бигиранд, мақсад ҳамин бозимона соқ саломат бигзаронемаш. иншоалло ки бо бозиҳои оянда худо хоҳад насбеша бозиҳои дига да мошинои ништияк монданем худо хоҳад. бахтона бисанҷен, шанс дорен, мақсад кадоме мебирен оштон шава. иҷа охир 3 мошина радшод нагирем, мақсад бо 102 дона конверти пулӣ дорем. одамое ки мақсад як чи дигара бугум бахшиш дар шахсият ҳеч ка намерасим мардагори. одамое ки 3500 билет доранд, 110 105 дона приз доранд. амиам 105 дона одам мебира, айморам 800 дона одам, 105 одам дигаш мебира. мақсад ишам фикр кунем ки одамое ки 3500, мақсад 3500 4000 даже ёзи коллектсияи билет мондесиян бо 10000 рубли ва 3000 рубли кадаген. хай мо 1000 рубли охи ами аймо деҳқони, мақсад ки барои иминой, барои ами камбағало, ай мақсад 800 одам фақат 695 одам месӯзад, тамом дига 105 одам дига соҳиби як чиз мешавад. бародарои азиз, хай шоҳҷоиза оқати. ана мақсад гуфтанем ки одамое ки мақсад бародарои азиз 3500 билет мондагиянд, ай ҳамео 110 120 кас мебира, халос дига мондагӣ мақсад 3300 одам дигаш вай мешавад, мерава иш чи. хай акмат ягон мақсад, ягон чи претензия надорам, ошон шава, ҳамаш ҳаму реални бозӣ кардесиян, меҳнат кесанд бачаҳако, шаву рӯз дар пеши компютер намхел шишта монтаж мекунанд, гап мезананд, идеяи нав, як чизи нав. хай хулас ошон шава. бародаро, ҳамин дастгирӣ кунед, мақсад ки дастгирӣ карданед, соз дастгирӣ кунед, фақат видеои маро подписка кунед. иншоалло ки
мебри бо оли оянда раҳматмон мегӯй ки ҳамин канали ҳамин шумо сабаб шудем ки мо соҳиби як даҳан мақсад ки нон шудем, мақсад ки соҳиби мошин шудем. иншоалло ки бо оянда хуб шуда рафтан мегирад. Хай ҳозир дани мо медонам ки ҳама дар қиин мақсад ҳама мақсад дар Россия будан омадан зимистон шудеса бо мақсад ҳаста ки карантин шудеса дар у тараф и тараф исусу. хулас ки бародарои азиз, агар батонен хоҳишманд мақсад хоҳиш дошта бошед ҳамин бозида мақсад ки ягон хел маҷбурӣ нест, кадоме мақсад хоҳиш дора желани дора, ҳичи бахта бисанҷ 1000 рубл дар Сбербанк номерои мо WhatsApp дар ин поёнаи партош чекша сохранит ки дар WhatsApp бо дар ҳамин номерои ки дар рӯи экран меброяд дар ҳамин бо чекша дар WhatsApp мон парто мо шумо дар билетона менависем. иждат кунем ки ҳамин ба қарибӣ мондагӣ мо моҳ намегем бародар моҳ мақсад рӯз ҳафта намекаша. иншоалло ки мумкин ягон байни 3-4 рӯзда мо бозимона насбиша диди ки эълон кардем ки ҳамин бега ба вақти Москва финал сар шид. тамошо кунем бародарои азиз. хаб бо чӣ гуфтанем бародарои азиз, кадоме хоҳишмандан хоҳиши иштирок кардан дар ҳамин рӯзи финал дора, марҳамат кунед биёен бишинед ҷои шиштан дора. хаяк мо оли зурмо наваста як хел блогеро воре ки бигем ки фалон ресторанда мерем вай мекунем ин мекунем хеле хай мо зурмо намераса у хай оли мо блогерчаи мақсад ки нав ҳамин таъсис ёфтаеста ҳамин бозиҳои мо ҳамин бишинем ба ҳазур як чой мақсад як чой пой боша ҳамаша дам мекунем чайкават карда фақат бозида ай пеш тамошо мекунем. баъд хулосатона меброрем ки мо на самом деле реални бозӣ ки ҳестем яки нереалия чӣ хеле ҳам боша ки баъд хулосатона мебарем. кадоме бовар намекунам бародари азиз, ҳар хел гапҳои вай назанед мақсад ки и хелай дурӯғай тараи хелӣ. бародари азиз, ҳамон чӣ хеле ки ҳамин мақсад Раҷабов ТВ Муҳаммад ТВ бо дигар Далер ТВ чанд касои дигар бозӣ карданд. ай мо ҳам мегӯем ки ранги ҳамо мо ҳам айдами ҳами бирем мақсад 10-ум 15-ум 20-ум 30-ум бозида гузарода мегирем. ба дастгирии шумо мешавад фақат амалши. зинда бошем бародарҷонои азиз, ҳаматонра раҳмат. кадоме мақсад бо мо ай то ин дам зинда бошанд. дастгирии шумо беҳад мо дар падешка метавонам мақсад дастгирии шумо пешравии мо мешавад. мо пеш мерем як қадам боша шумо дам насиб боша бурдборӣ мешавад бо якдисе бия чиним чӣ мешен. хулас бисёр рӯзи бад гардадим ба фикрам бахшиш ҳаматон бахшиш. хулас насиб кардаги бошад бозӣ ба наздикиай якшанбе гуфтем ба фикрам якшанбе сӯда мекунем. хай бо ҳамон рӯзга тоқат мекунем ки билетҳои мо полни брава мақсад ки полни худ брава билетҳоро полни худ тамом кунем. билетҳоро мо полни худ тамом накунем мо ягон кор карда метавонем. як план доштем ҳамаш ба реклама задем исус кардем ҳамаш брава бародари дароз бифаҳмед. саломат бошед. хай гапчап бисёрай. кадоме хоҳишмандам билет бигиран иждат кен насиб боша номерои WhatsApp Сбербанк дар ҳамин поёни видео меброяд дар ҳамин партошу бахта бисанҷ. шояд ки ҳамин одаме ки дидести мақсад лайк мондестен мумкин ҳамун мошини шоҳуҷоизаи гуфтагим таъриф кардагим мумкин насиби худат бигардад бародари азиз. ишавали на ма медонам на ту медонӣ дар дасти худованд насибу тақдирай. ҳамун мошиное ки дидестен мақсад насибтон бигарда оштон шава. кадоме билет гирифтан меҳнат кардан мақсад қадр кардан бовар кардан миннатдории худам баён мекунам. зиндаву сарбаланд бошед, хонобод бошед. таваккалтон ба